ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳар яке шумо хуб ҳастед. имрӯз хушхабари хеле хуб дорем. Аз шумо илтимос то охир хуб гӯш кунед. имрӯз сешанбе 24 октябр $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1162 сомонӣ. дӯстони азиз, аз шумо илтимос бахил нашед, дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписатсия кунед. дастгирии шумо пешравии мо ҳаст. раҳмат барои дастгириҳоятон. мегузарем ба курси рубл. яъне ки рубли русӣ рӯз то рӯз боло рафтеста, бовариам намеояд. ман шумода ваъда дода будам ки боло мешавам. 1000 рубл баробар ба 115 сомону 90 дирам, яъне ки ин ба 116 сомонӣ баробар аст. муборак бошад. барои пешрафтани рубл лайкро фаромӯш накунед шербачаҳо. касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастен, 1000 тенге пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирам. метавонед як бори дигар бо тариқи Google бисанҷед. мегузарем ба курси лираи туркӣ. касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. ба шумо барори кор хоҳон ҳастем бародарҷонон. мегузарем ба фунт стерлинг. 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. ин буд хушхабари имрӯзаи мо. дӯстони азиз, барои ҳамарӯза ҳамин хел хушхабарро шунида, дар зери видео лайк ва ба канали мо подписатсияра фаромӯш накунед. худо нигаҳбони шумо.